ҳамаи ин чизҳо осон нест. лекин Дастин саги ҷангӣ аст. Ӯ мегазад, бо дастони худ, бо пойҳои худ туро мезанад. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. Дастин, аён аст ки ҳамаи кор чӣ гуна ки ту мехостӣ нашуд. оиди муҳориба ва чӣ гуна гузаштани ӯ чӣ фикр дорӣ? рости гап ӯ низ ба монанди Ҳабиб хеле аҷиб ҳаракат мекунад. ӯ тайминги ғайриоддӣ дорад ва ӯро қапидан хеле душвор аст. ма бисёртар зарба задан мехостум, бисёртар кор кардан мехостум, аммо вақте ки наздик мешудум, ӯ ғайриоддӣ аз ман дур мешуд. ӯ сари худро ба поён мефаровард ва ман мешунидам ки мураббиҳои ман мегуфтанд ба зону зарба зан. лекин ман тарс доштам ки ҳамин гуна ӯ текдаун мегузаронад. ӯ ҳаракат ва тайминги аҷиб дорад. барои ҳамин ман бо комбинатсияҳо кор карда натавонистум. боқимондааш бошад, чизе ки ман интизор будам ҳамон гуна буд. мо дидем ки чӣ гуна шумо бо Ҳабиб якдигарро оғӯш гирифта суҳбат кардед дар октагон ва баъд дар толори медиа. ӯ ба ту чӣ гуфт? ӯ гуфт ки ман легендаюм, ҷангвари хуб, онҳо маро эҳтиром мекунанд, ман низ онҳоро хеле эҳтиром мекунам. Ҳабиб ба ман сахт кӯмак карда буд барои дар фонди хайриявии калон. мо бо ӯ футболкаҳои худро иваз карда пули зиёд ҷамъ кардем. замин харида чоҳи об сохтем дар Вуганда ва ин дар ҳақиқат якум ва ҳадафи калон буд. бе Ҳабиб ва Дана Вайт ки ӯ низ хайри калон кард, ин кор намешуд. Дастин, боз як саволи дигар. Ту худат гуфтӣ ки Ҳабиб туро легенда номид, Ҷо Роган туро легенда номид, умуман ҳама туро легенда меноманд. Гӯй ки худи ту худатро легенда мешуморӣ. Оё ту бо ин суханҳо розӣ ҳастӣ? Бале, ту чемпиони доимӣ шуда натавонистӣ, лекин ту чандин сол аст ки меҷангӣ, бисёр чизҳоро ба даст овардаӣ. Худат дар ин бора чӣ фикр дорӣ? ман фикр мекунам ки ҳоло ҳам чемпиони ҷаҳон шудан мехоҳам. албатта ҳама ин чизҳо хуб аст ва ман умедвор мешавам ки одамон дар ҳақиқат чунин фикр мекунанд. ман муҳорибаҳои калон доштум, дар варзиш бисёр чизҳо ба даст овардум ва ман аз ин чиз фахр мекунам. аммо медонӣ, ман дар ҳақиқат чемпиони ҷаҳон шудан мехостум ва аз ин чиз ман дард ҳис мекунам. лекин ман аз корҳои кардаам дар варзиш фахр мекунам. ман аз бозгаштҳои худ фахр мекунам, барои инкишоф ёфтани худ, барои дисциплинаи худ, қурбонӣ кардани худ дар ин роҳ. ҳамаи ин чизҳо осон нест. ташаккур бачаҳо. ислам табрик мегӯем. 14 ғалабаи пайдарҳам, 3 ҳимояи пайдарҳами камарбанд. ту ӯро дар 5-ум раунд шикаст додӣ. гӯй ки муҳориба чӣ гуна гузашт аз рӯи нақша ва аз интизории ту? рости гап ин муҳорибаи хуб буд. лекин ман нағз намебинам вақте ки ягон ҷои ман чок шудааст. ҳозир ҳамаи бадани ман дард карда истодааст. фикр мекунам ки пагоҳ боз зиёдтар дард мекунад. лекин Дастин саги ҷангӣ аст. ӯ мегазад, бо дастони худ, бо пойҳои худ туро мезанад. ва ман шодам ки ӯро фавран шикаст додам. лекин ӯ яке аз беҳтаринҳост. ҳоло ҳам яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон. як довар пеш аз 5-ум раунд муҳорибаи шуморо 2-2 ҳисоб кард. гӯй ки ту хурсандӣ ки муҳорибаро фавран ба анҷом расондӣ. ман баъди 4-ум раунд аз Ҳабиб пурсидам ки ҳисоб чанд аст. ӯ гуфт ки 4-0 ё 3-1. дар ёд надорам. намедонам, касе 2-2 ҳисоб кард. ва ман шодам ки ӯро фавран шикаст додам. чунки агар ин корро намекардам, пас бисёр саволҳо пайдо мешуд. ман ӯро фавран шикаст додам ва саволҳо пӯшида шуданд. пеш аз ту дар ин ҷо Дана Вайт буд ва ӯ ба боварӣ гуфт ки ту беҳтарин ҷангвари пан-фу-пан нестӣ ва ин ҷои Ҷон Ҷонс аст. ва ман якчанд мисол овардам. гуфтам ки ту аз Ҷонс дида фаъолтарӣ, лекин ӯ дар фикри худ истод. ту оиди ин чиз чӣ фикр дорӣ? ман намедонам. ин фикри ӯст.
лекин имрӯз ман ин турнирро наҷот додам, чунки дигар муҳорибаҳо дилгиркунанда буданд ва қариб ки ҳама хоб мерафт. мо бо Дастин шоуи беҳтарин ташкил кардем. Дана ба ман 2 бонус дод. дар ёд донам ки пеш вақте ки бори аввал ба ман шартнома дода буданд, барои бонусҳо ман хурсанд мешудам, а ҳозир бошад одат кардагиам. гӯй ки боқимондаи ин солро чӣ гуна тасаввур мекунӣ? Мо бо ту суҳбат карда будем ва ту гуфтӣ ки ба ҷои Абу-Даби дар Ню-Йорк ҷангидан мехоҳӣ. Оё ҳамин аст нақшаи ту? Дар Ню-Йорк ҷангидан бо эҳтимоли калон бо арман. Рости гап ман орзу мекунам ки дар Мэдисон Сквер Гарден баромад кунам. ва ман фикр мекунам ки ҳозир мухлисони амрикоӣ дигар гуна бо ман муносибат мекунанд, чунки мо муҳорибаи хуб нишон додем. ва агар ки ба ман имконият диҳанд ки дар Мэдисон Сквер Гарден баромад кунам, пас беҳтарин мешавад. Ман орзу дорам ки дар ин майдон муҳориба гузаронам. ту гуфтӣ ки барои дуюм камарбанд ҷангидан мехоҳӣ, лекин Дана гуфт ки реванши шумо бо арман барои онҳо хеле шавқовар аст. Ту бошӣ гуфтӣ ки реваншҳо барои ту на он қадар шавқоваранд ва ту номи нав мехоҳӣ. Ҳадафи ту дуюм камарбанд аст ё ин ки ту барои ҷанг бо касе ки набошад омодаӣ? бале, албатта, ки дар 2 вазн чемпион шудан намехоҳад, чунки ин таърихи ҳақиқӣ аст. мо чанд ин гуна чемпионҳо доштем. Ин орзуи ҳар як ҷанговар аст, дуюм камарбандро соҳиб шудан, ва ман низ орзу мекунам. барои ҳамин ман дар таърих шомил шудан мехоҳам ва одамон маро ҳамчун чемпион дар 2 вазн шиносанд. Ин орзуи ман аст. агар ки ман ҳатто имконияти хурдакак барои ин корро кардан пайдо кунам, ман ин корро мекунам, чунки маҳз ин гуна корҳо маро маҷбур мекунад ки саҳар аз хоб хеста ҳар рӯз тамринҳои сахт гузаронам. агар ба ту муҳориба барои дуюм камарбанд надиҳанд, пас чӣ гуне ки Дана гуфт онҳо реванши туро бо арман ташкил мекунанд? гӯй ки ту оиди арман баъди якум муҳориба чӣ фикр дорӣ ва оё ба ту чунин муҳориба шавқовар ҳаст? гӯш кун, ман тайёрам. Дана рақамҳои маро дорад. Бигзор ки ба ман занг занад ва ба ман визови нав диҳад. дар умум оиди ин муҳориба чӣ фикр дорӣ? шахсан ман маънои калон барои реванш гузаронидан намебинам. ман визовҳои нав мехоҳам. лекин агар Дана ин чизро хоҳад, пас рафтем бе ягон проблема. ташаккур бачаҳо.